ассалому алайкум дӯстдорон ва ҳаводорони канали тавозуни ҳақиқат. имрӯз бо хости худованд ин хоби дидагии подписчикмонро таъбир мекунем. кор дар хоб ҳамчун нафари заҳматкаши маънидод мегардад, ки ба хонаву дӯстони худ кӯшиши фоида оварданро мекунад. тезии кор нишонаи амалӣ гаштани амри он аст. нафаре ки ба ҷавобгарии судӣ кашида шудааст, корд хоб бинад, дар мурофиа ғолиб меояд, зеро корд яроқест, бо истифода аз он аз душман ҳимоя мебаранд. нафаре ки корд ба даст мегираду яроқи дигаре бо худ надорад, ба неъмату насибаи Аллоҳ мушарраф мегардад. шахсе ки дар хобаш бо корд дасти худро захмӣ месозад, чизеро дида ба ҳайрат меояд. ақидаи дигаре низ ҳаст, ки кор дар хоб нишонаи муноқиша бо шахси наздик аст. воқеъ сарбаланду хонаобод бошед. агар шумо ягон хоби дидин таъбиршано медонед, дар комментария бинависед. ҳангоме ки мо хондем ҳатман ҷавоб мегардонем. худованд ёру мададгори шумост.